салимшоҳ алимшоҳ шоири шинохтаи тоҷик рӯзи 15 июн дар синни 85 аз олам чашм пӯшид. муовини раиси иттифоқи нависандагони тоҷикистон ато мирхоҷа хабар дод ки маросими намози ҷанозаи марҳум соати 16 баргузор мешавад ва устод салимшоҳ алимшоҳро сипас дар оромгоҳи сари осиё ба хок месупоранд. дар бораи иллати марги шоир чизе гуфта нашудааст. салимшоҳ алимшоҳ 16 феврали соли 1936 дар деҳаи риваки ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба ҷаҳон омада мактаби миёнаро дар хорӯғ ва соли 1960 риштаи таъриху филологияи донишгоҳи давлатии тоҷикистонро хатм кардааст. салимшоҳ алимшоҳ ба ҳайси ходими адабӣ ва мудири шӯъбаи рӯзномаи тоҷикистони советӣ солҳои 1960-1981, мудири шӯъбаи назм ва муовини сармуҳаррири ҳафтаномаи адабиёт ва санъат солҳои 1982-1989, муовини сармуҳаррири ҳафтаномаи пайванд солҳои 1989-1991 ва ҳам дар мақоми мудири шӯрои назми иттифоқи нависандагони тоҷикистон кор кардааст. ӯ дар солҳои 60 вориди майдони адабиёт гардида бо нахустин ашъори худ киштии инқилоб соли 1960 ва роҳи қуллаҳо соли 1965 ба истиқболҳои гарм рӯбарӯ шуд ва соли 1965 вақте ҳамагӣ 29 сол дошт ба узвияти иттифоқи нависандагони иттиҳоди шӯравӣ пазируфта шуд. намунаҳои ашъори салимшоҳ алимшоҳ ба забонҳои украинӣ, русӣ, литвонӣ, озарӣ, чехӣ ва ғайра тарҷума ва чоп шуда, худи ӯ ҳам намунаҳоеро аз осори адибони ҷаҳон ба тоҷикӣ тарҷума кардааст. хидматҳояш бо ифтихорномаи шӯрои олии ҷумҳурии шӯравии социалистии тоҷикистон, унвони ифтихорномаи корманди шоистаи тоҷикистон соли 1998 ва ордени дӯстӣ соли 1997 қадршиносӣ шудаанд.